باباجان شهری کولوب акай хазинадор мукофоти но чином дошт мошиншон як опел тоҳфаи арзишмандтарини майдон дар мукофоти ҳарду паҳлавон. хуршед вақта ба назар гир. ана акнун паҳлавоне ки улуғбек биёед, парвиз абдураҳмонов, гаронвазнҳое ки ҳастанд 4 нафаранд. хоҳиш мекунем акнун тартиби данғара ҷавононро раҳнамонӣ кардед. шумо дар ҳайати мунтахаби бонувони ҷудо шомил ҳастед. медонед ҳамаи тавсияҳо, ҳамаи раҳнамониҳои онҳое ки кардед. хуб ки акай мало хуршед шумо омада тез тез дар корен. акай мало хазинадори азиз хуршед биед кори ино дасти охира. ташаккур нашуд. бобоҷонов паҳлавони шаҳри кӯлоб партофташ ҳавол ва дуюмин шуд. ҷоизаро дар вазни гарон бобоҷонов гирифт.